Безор кардӣ, фаҳмидӣ? Ман ҳамин вақташ думаро отам гуфта буд, ки хати туғоим ҳамира нагӣ, нагӣ, охиронда пушаймон мешӣ. Ман гапи калоноро гӯш накардам, ма истода. Ҳа, ҳамсоя? Тинҷе овозот баланд баланд омадеси. Тай куҷо пайдо шудӣ? Охе, ҳамсоя, овозот баланд баланд омад, охи барои гуфтум ку пурсум ку чӣ гапа? Гӯш майнамо хӯрдак. Ҳамин занак. Барои чӣ охи? Ай рӯзе ки ҳамира гирифтам, то алами вақта пулте, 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 пулте. Хомера мехезе пулте, то мехӯра пулте, ов мехӯра пулте. Ха, ка ҳамсоя, занака охи дили ча чӣ мехоҳа, барои қа гуфтай пул бите охи. Ба медодиша охи. Ха, як борай, ду борай, ай ҳамин рӯзи гирифтагим пулте, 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 пулте. Э, ҳамсояҷон, хай ба ам зан тараф пурсидӣ ки пула чӣ кор мекуна? Ма куҷо медонам, ягон бор пул надодам ша.